20 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ховалинг бинои хуштарҳу замонавии маркази ташхисию табобатӣ дар назди муассисаи ғайридавлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияро мавриди истифодабарӣ қарор доданд. маркази нави ташхисию табобатӣ дар ошонаи якуми бинои панҷошёна ҷойгир буда ошонаҳои болоӣ ҳамчун синфхонаҳои таълимӣ пешбинӣ шудааст. иншооти соҳаи тандурустӣ дар заминаи дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Абдулло Ҳасанов дар давоми 7 моҳ бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. маркази нави ташхисию табобатӣ дорои 11 ҳуҷра аз ҷумла бемориҳои занона, табобати дандон, озмоишгоҳ, асабшинос, ҳуҷраи хатна, физиотерапия, ташхиси функсионалӣ, безараргардонӣ ва гӯшаи гиёҳдармонӣ мебошад. боиси ифтихор аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ ба ноҳияи Ховалинг ташриф оварданд. маркази ташхисию табобатӣ дар назди коллеҷи тиббии ноҳияи Ховалинг ифтитоҳ карда шуд. ҳамаи мо медонем ки таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ ба соҳибкорон бениҳоят зиёд аст. аз ин ҳамаи мо бениҳоят хурсанд ҳастем ва мо низ дар навбати худ тасмим мегирем ки дар оянда тибқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ боз ҳам дар корҳои ободонӣ дар шаҳру ноҳияҳои дурдаст иштирок намуда саҳми худро дар рушду пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлоламон гузорем. ҳайати омӯзгорони доимӣ 45 ва муваққатӣ бошад 22 нафарро ташкил медиҳанд ки ҳамаи онҳо дорои малакаи баланди касбӣ ҳастанд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани маркази ташхисию табобатии ноҳияи Ховалинг беш аз 80 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб шуданд. мутахассисон омодаанд бо истифода аз технологияи навин бисёр намуди таҳлилҳоро гузаронанд. ҳар як ҳуҷра ва нуқтаҳои хизматрасонии маркази ташхисию табобатӣ бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъмин буда дар он барои кормандон имкони хуби ташхису муолиҷаи беморон фароҳам аст. таҷҳизоти маркази ташхисию табобатӣ дар ноҳияи Ховалинг муосир буда аз хориҷи кишвар ворид гардидааст. ба мизоҷон аз тарафи табибони баландихтисос, ҳамшираҳои шафқат ва дигар мутахассисони дорои таҷрибаи баланд бо усули замонавӣ 8 намуди хизматрасонии тиббӣ пешкаш мегардад. ҳамчунин дар марказ барои қабули беморон 10 кати хоб мавҷуд мебошад. ҳадаф аз таъсиси марказ дастрасӣ ба хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ ва гузарондани машғулиятҳои донишҷӯён мебошад. акнун аз хизматрасонии марказ ҳам сокинони ноҳия метавонанд васеъ истифода намоянд ва ҳам донишҷӯёни коллеҷ таҷрибаомӯзӣ кунанд. дар ҳамин назди коллеҷ ана ҳамин маркази ташкил шуданд ки ҳамзамон агар ба донишҷӯи ёрӣ расон бошад диҳимдараҷааш барои шаҳрвандони ҳамин ноҳия барое ки ҳам ташхисгоҳ мешавад ҳам як ҳуҷраи рӯзонаи табобатӣ дар инҷо шуда шудааст ки беморон дар инҷа табобати рӯзона гирифта метавонанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта ва шароити фароҳам гардида дар маркази нави ташхисию табобатӣ баҳои арзанда дода табибонро ба истифодаи маҳорату малакаи касбӣ баҳри ҳифзи солимии аҳолӣ ва тарбияи мутахассисони баландихтисос роҳнамоӣ карданд. аз он хурсандам ки дар назди падару модар бехарҷҳои зиёдатӣ бе масрафи бар зиёди маблағ дар ҷои худ таҳсили илм намуда соҳиби илм ва касб мешаванд. ман аз номи худ ва аз номи кулли донишҷӯёни муассисаи таълимии ғайридавлатии коллеҷи тиббии ноҳияи Ховалинг миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. аз ошонаи дуюм то ошонаи панҷуми бино 18 симхонаи таълимӣ, 4 ҳуҷраи кории омӯзгорон, 8 толори лексионӣ, 1 толори маҷлисӣ бо 175 ҷои нишаст мавҷуд аст ки ҳамаи онҳо бо мизу курсӣ ва дигар таҷҳизоти соҳавӣ таъмин мебошанд. дар умум дар бинои навбунёд ҷиҳати ба таҳсил фаро гирифтани 1400 нафар донишҷӯ аз тарафи соҳибкори ватанӣ шароити беҳтарин фароҳам оварда шудааст. бино ҳамчунин дорои синфхонаи компютерӣ, тиббӣ риёзӣ, гуманитарӣ ва тахассусӣ аст ки ҳар яки онҳо бо видеопроектор, тахтаҳои электронӣ ва компютер муҷаҳҳаз мебошанд. синфхонаи компютерии муассиса ба шабакаи интернет пайваст карда шудааст. бо истифода аз чунин шароит мутахассисони кори фарматсевтӣ, мумодоягӣ, ҳамширагӣ ва дандонсозӣ омода карда мешаванд. бо истифода додани бинои нави таълимӣ имконият фароҳам мешавад ки
1400 دانشجو به تعلیم فرا گرفته شود. مردم ناحیه از جمله آموزگاران، دانشجویان مؤسسه غیردولتی تعلیمی کالج طبی ناحیه خوالینگ از اقدام سازنده و بنیادکارانه اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و سهم صاحبکار وطنی در بنیاد چنین بنای خوشتر و زمانوی و فراهم آوردن شرایط‌های تعلیم و کسب آموزی در ناحیه اظهار مینه‌داری می‌نمایند. ҳамаи ҳуҷраҳои маркази ташхисию табобатӣ бо шабакаи мустақили гармидиҳӣ пайваст буда он тариқи ангишсанг ва қувваи барқ фаъолият менамояд. хушбахтона имрӯзҳо бо ҷонибдории аз сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат дар баробари мукаммал гардонидани шароити хизматрасониҳо дар муассисаҳои давлатии танрӯсӣ ҳамзамон таваҷҷӯҳи соҳибкорон ба ин самт бештар мегардад. ёдовар мешавем ки дар ноҳияи ховалинг имрӯз 47 муассисаи тиббӣ аз ҷумла як беморхонаи марказӣ, 3 беморхонаи минтақавӣ, як маркази саломатӣ, 20 маркази саломатии деҳот ва 13 бунгоҳи тиббӣ фаъолият мекунад.